чи гуна намози шаб бихонам ки аллоҳ аз ман розӣ гардад ман дар диндориам бисёр сустӣ мекунам дар шаб нишаста қуръон мехонам ва ду ракат намоз хонда истиғфор мекунам ба паомбар сали ал ли васалам саловот мефиристам вале ман доим эҳсос мекунам ки ба худам зулм мекунам ва кӯтоҳӣ ва сӯстӣ менамоям мехоҳам дар назди аллоҳ мартабаи баланд дошта бошам аз ин рӯ барои ноилшудан ба ҳадаф кӯшиш мекунам саволам чунин аст чи гуна намози шаб бихонам и ки аллоҳро розӣ гардонад ва маро ба ӯ наздик намояд ва ӯ аз ман розӣ гардад зеро ризои аллоҳ барои ман ғояи олитарин буда чизи дигаре намехоҳам паомбар с всам шабона чӣ гуна намози шаб мегузоштанд чиҳо мегуфтанд то ки ман низ ба изни аллоҳ таъоло ҳамон тавр амал кунам аввал яке аз тавфиқҳое ки алло таоло ба бандааш медиҳад ин аст ки айбашро ба худаш нишон медиҳад то кӯтоҳӣ ва бепарвоии худ нисбат ба парвардигорашро дарк намояд муҳимтар он аст ки ин ҳолат ба шахс имкон медиҳад ки боре таваққуф намояд ва ончиро ки аз даст додааст фаҳмида камбудиҳои динии худро бартараф созад алло субҳанау ватаоло фармуд ва дар ду тарафи рӯз ва соате аз шаб намоз бигузор ҳамоно некӯҳо баддиҳоро аз байн мебаранд ин пандест барои пандпазирон ва сабр вукун ҳамоно аллоҳ музди некӯкоронро зоеъ намекунад сидо а бар ту лозим аст ки пеш аз донистани чӣ гунагии намози шаб бояд аз ду чиз огоҳ шавӣ аввал ин ки намози шаб амали нафл буда бояд банда онро барои аллоҳ бар давом иҷро кунад баъд аз он ки ба иҷрои он шурӯъ намуда аз он насибе гирифт онро тарк насозад оиша разил анҳо гуфтааст аз паомбар сл л ал всаам пурсиданд беҳтарин амал назди аллоҳ кадом аст дар ҷавоб гуфт амале ки аз ҳама беш давом кунад агарчи андак бошад боз фармуданд он амалҳоеро ба дӯши худ бигиред ки бар он тоқат карда тавонед ҳадис бо ривояти имом бухорӣ аз алқама ривоят аст ки гуфт аз модари муъминон оиша разиал анҳо пурсидам э модари муъминон амали паомбар с вм чӣ гуна буд оё баъзе рӯзҳоро барои худ хос мекард оиша разил анҳо фармуд не амали паомбар с и всм бар давом буд кадоми шумо ончи ки паомбар сл ал л всм метавонист метавонад ривояти имом бухорӣ ва муслим пас маълум шуд ки мувофиқи шариат банда бояд ба он ибодате ки шурӯъ кард идома диҳад ва ба худ раҳм кунад барои худ танҳо ибодатеро лозим гирад ва мақсади худ қарор диҳад ки ба гумони ба он вафо карда битавонад ин маънои онро надорад ки масалан агар ӯ дар шаб ду ракат намоз гузорад бояд аз он зиёд накунад балки мақсад инаст ки ӯ бояд нафси худро ба қадре вазифадор созад ва ё лозим гирад ки ба гумони зиёд бар он вафо карда битавонад сипас агар ягон вақт кӯшишнок шуда сабукиро ҳис кунад ба изни аллоҳ онро зиёдтар анҷом диҳад дуввум паомбар сол л алаи васалам баён намуданд ки мувофиқи шариат бояд намози шаб ду ракат ду ракат бошад баъд аз он намозро ба як ракат тамом мекарданд ва ин як ракат намози витр буд аммо равиши намози шаби пайомбар с всмро модари муъминон оиша р анҳо сифат намуда гуфтааст расулуло с всам чи дар рамазон бошад ва чи дар ғайри он аз ёд ракат зиёд намоз намехонданд аввал чаҳор ракат намоз мехонданд ки туаз зебоӣ ва дарозии он напурс баъд аз он чаҳор ракати дигар намоз мехонданд ки ту аз зебоӣ ва дарозии он чаҳор ракат напурс баъд аз он се ракат мехонданд гуфтам эй расули аллоҳ оё пеш аз намози витрро хондан хоб мекунед гуфтанд э оиша чашмам хоб мекунад ва дилам бошад хоб намекунад ҳадис бо ривояти имом бухорӣ ва муслим шард нест ки намози шаби банда ба ин ёздаҳ ракат расад ва аз он кам ё зиёд набошад балки агар шахс хоҳад мутобиқи тавоноии худ зиёд ё кам мехонад умуман баъди намози хуфтан то дамидани субҳ чӣ қадаре ки хоҳад намоз мехонад беҳтарин вақти он охири шаб аст зеро он вақти нузули парвардигор буда дар он дарҳои осмон кушода мешавад паонбар со л ала всаам фармуданд агар шахсе тарсад ки дар охири шаб хеста наметавонад бояд дар аввали шаб намози витрашро гузорад агар шахсе хоҳад ки дар охири шаб намози шабро гузорад намози витрашро низ ҳамон вақт хонад зеро намози охири шаб машҳуд яъне малоикаҳои раҳмат дар он ҳозир мешаванд ва он афзал аствм агар шахсе ба хондани намози шаб ҳимати баланд дошта бошад мисли шабзиндадории паёмбари аллоҳ довуд алайҳи салом шабзиндадорӣ кунад аз абдулло ибни амр раил анҳ ривоят аст ки гуфтааст расуллло с всам ба ман гуфтанд маҳбубтарин рӯза назди аллоҳ рӯзаи довуд аст ки як рӯз рӯза мегирифт ва як рӯз намегирифт маҳбубтарин намоз назди аллоҳ намози довуд аст ки нисфи шабро хоб мекард ва се яки онро шабзиндадорӣ мекард ва боз дар шашяки боқимондаи он хоб мерафт ривояти имомбухорӣ ва муслим ба шумо барои иттилои бештар дар ин мавзӯъ китоби рӯҳбонуллайли дуктур саид ҳусейн алаффонӣ алло ӯро ҳифз кунад тавсия мешавад аلله سبحانه وتعالی دоناتаر аست